салому алайкум бародарони тоҷик ва бародарони муҳоҷир, касоне ки дар шаҳри Москва ва подмосковье қарор доранд. Барои онҳо мехостам як хабари нохушро паҳн кунам, ки патен аз 1 январи соли 2018 нархи патен ки дар Москва 4200 буд, ин ба 4500 нархаш хест ва нархи патен дар подмосковье 4000 ки буд, ҳозир 4300 шуд. касе ки пули патенашро то 1 январи 2018 спордагӣ аст, хо 3 моҳ бошад, хо 6 моҳ бошад, хо чанд қайе ки бошад, хо 1 сол бошад, вай ба ҳамон 4200 ҳисоб мехӯрад. То есть мо ягон дополнительный пул, ягон дополнительный чиз пули патен намеспорем, фақат ҳамон 4200 ҳисоб хӯрда меравад. Не ки аз 1 январ ки касе ки пули патен меспорад, пули патен ин 4500 дар Москва, дар подмосковье 4300 нархи патен мешавад. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Худованд нигаҳбони шумо бошад.